Я отношусь положительно к этому вопросу. раҳмон Юсуф, додистони кули Тоҷикистон рӯзи 4 август зимни нишасти хабарияш гуфт дар робита ба ҷорӣ шудани ҳукми қатл дар Тоҷикистон назари мусбат дорад. ба гуфтаи ӯ ҷиноятҳои чун терроризм ва хиёнат ба давлат водор мекунанд ки ҳукми қатл дар кишвар дубора аз сар гирифта шавад. Лично как генеральный прокурор. ман ҳамчун додистони култарафдори ҳукми қатл ҳастам ва дар нисбати ҷинояткороне ки ислоҳпазир нестанд, ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин мекунанд ва чанд нафарро ба қатл мерасонанд, онҳое ки даст ба ҷиноятҳои давлатӣ мезананд, аз ҷумла кӯшиши табаддулоти давлатӣ мекунанд, амалҳои террористӣ анҷом медиҳанд, дар нисбати онҳо ҳукми қатл ҷорӣ карда шавад. Попытки переворотов, террористические акты и так далее. ба таъкиди додистонии кул ин мавқеи фардии ӯ мебошад ва аз ҷониби дигар Тоҷикистон ба унвони узви конвенсияи байналмилалӣ ӯҳдадориҳои худро дорад. изҳори назари додистонии кули Тоҷикистон дар мавриди эҳёи ҳукми қатл дар кишвар дар ҳоле садо медиҳад ки Тоҷикистон дар соли 2004 ба ҳукми қатл моратория ё таҳрим эълон кард ва онро баъдан ба ҳабси якумрӣ иваз намуд. аз он сол то ба ҳол додгоҳҳои Тоҷикистон барои ҷинояткорон ҳукми қатл содир намекунанд ва то ҳол ҳеҷ кас эъдом ҳам нашудааст. вале истифодаи ҳабси якумра ё ҳабси абад ҳамчун алтернативаи асосии ҳукми қатл дар Тоҷикистон пешбинӣ шудааст. ононе ки ба ҳабси абад маҳкум мешаванд мавриди авф қарор нагирифтанд ва қарор ҳам нахоҳанд гирифт.